салом алейкум дӯстони азиз. Аз моҳи сентябр то ҳозира президенти Турсия Эрдоган куратори бано муҷоҳидои ҷаҳон Туранбек 56-ум боре ки дар эфираш Израиля угрожа дод. 56-ум бор. Ин куратори бано муҷоҳидо ҳозир дар границаи Сурия ва Израил мардуми оддии Сурия бо армия Израил барот сабурдесанд, рӯи рост мардуми оддиро парвондесанд. Надидесай на президенти Турсия, на лидери нави Сурия, на се-чор фоҳишое ки имрӯз аз Сурия видео кардесанд, эфир кардесанд ки баъди Сурия мо Эрон мерем. Бано муҷоҳидо иминаматра гуфтесам такариш. Ман медонам ту дар куҷо ҳастӣ. Ҳамун ҷое ки ту зиндагӣ дорӣ то границаи Израиля 16 километр. Надидеси чӣ гапай дар границаи Сурия ва Израил. зури шумо фақат ба мардуми оддӣ мерасад. Дунёро шумо ҷазир кардед ба ном муҷоҳидо. Шумо ба ном муҷоҳидо дунёро ҷазир кардед. Ислома ду группа кардед. Фурӯхтед дини ислома. Мард ба шумо ворид ба ном муҷоҳидора. зури шумо фақат ба байрақи Эрон мерасад. Эроне ки напрамои чӣ гапи гуфтаие иҷро карда имина зидди США ва Израил. Куратори шумо ай моҳи сентябр ба ном муҷоҳидои ютуб. шумо ранги ба ном мухолифои Тоҷикистон ҳастед. дар дурини экран фақат меҷакед сабако. 56-ум боре ки ман нобудд мекунам Израил. дар дуруни Сурия армияи Израил аст, як сухан намекунам. И шумо ба ном муҷоҳидо хап ҳастед. эй такаришо, эй динфурӯшо, чӣ ба намерем барот сабе? Мардуми оддӣ рафт ку? Эрон фақат ба пеш. аз шумо ба ном муҷоҳидо ба ҳамун куратори садтон президенти Эрон Эрдоган Туранбек ҷавоб медиҳед. вақт соатш мешавад. шуморо худо мезанам. як ҷаҳон ташаккур мардуми шарифи Тоҷикистон.